Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Agar ke granița bez zadержка, бо машинҳои маркаи Mazda яки Hyundai Starex бо Wi-Fi оромона бо сохи саломат гузаштан хоҳед, пас сервиси маҳз барои шумост. Рейси мо ҳаррӯза аз метро Домодедово давом мегузарад. Боз аксия дорем, агар ки ду бор бо истифодаи сервиси мо аз граница гузаред, пас сеюм бораш до 50% скидкатон мекунем. Дар граница ҳам дар очередь намеистед, бе очередь медурен мебуред. Сервиси мо барои шумо ҳама гуна шароита дар роҳ пешниҳод мекунад. Пас бо мо бошед. Телефонҳо барои тамос. салом тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи футболро пешниҳоди шумо мекунем. МЮ ба мақсадаш ба нархи 87 миллион фунт стерлинг расид. ҳимоятгари марказии аллакай МЮ Гарри Магуайр ай ҳама ҳимоятгари гаронарзиши имрӯзаи футбол ба ҳисоб меравад. Магуайр дар МЮ таҳти рақами 5 бозӣ мекунад, ки мавсими гузашта таҳти ин рақам Маркос Рохо ҳунарнамоӣ мекард. Умедворем ки Магуайр ҳамаи орзуҳои МЮро оправдад мекунад. Удачи, братан. ПСЖ агар дағалам карда бигем Неймара издиватсия кардистай. Дар сомонаҳои варзишӣ бо як хабар биромад ки ПСЖ тайёрае ки Неймара танҳо тариқи арендаи яксола ба Барселона бита бо шартҳои харидорӣ баъди мавсими дар пеш истода. Ки аи хабар Реалам хабардор шуда бо Барселона конкуренсия кардана сар кард. Ҳамаш майлим, ая чӣ метарсим ки ПСЖ бо Неймар чӣ хеле ки бо Андре Рабио рафтор карда буд, кати Неймарам ҳамухалӣ накунад. барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавона спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. Реал Мадрид охирон пешниҳод шуд ба МЮ оиди Погба ба нархи 150 миллион евро кард. МЮ як сутка вақт дорад барои хулосабурорӣ барои фурӯши Погба. Барои чӣ як сутка? Барое ки чӣ хеле ҳамаи мо медонем дар Англия равзанаи трансферӣ то рӯзи 8 август давом мекунад ва халос. Зане ҳамин шабу рӯз ай ҳама бозингари гаронарзиш дар Бундеслига хоҳад шуд. Бавария бо Ман-Сити ҳамаи масъалаҳоро оиди гузариши Зане ба Бавария биромада дидану фақат эълон кардани гузариш мондаю халос. Бо ҳамихе дар сомонаҳои варзишӣ хабарҳо биромад ки Зане баъдаи гузариш ба Бавария рақами Айрен Роббенро батан кунад. Кристиан Эриксон ай Тоттенхем дираҳ дорад ё МЮ ё Реал Мадрид. Кадоме ай и грандои калонтарини футбола интихоб мекунад ай худаш вобастаай. Не ки ҳамиқаш маълумае ки Зидан уқа интизори ӯ несту. МЮ дар навбати худ ба Эриксон ойлики ҳафтаина баробар ба 365,000 фунт стерлингу контракти 5 сола пешниҳод дорад ва албатта ирам ба фикрам дар ҳолате ки агар Погбара ба нархи мехостаашон дар Реал фурӯшанд. Карочи Эриксон ганда дар ҳолати ногувор қарор дорад. Ба ҳамин хабарҳои имрӯзаи мо ба охир мераса бачаҳо. Хайр, то барномаҳои навбатӣ. Барои моро дастгирӣ кардан дар силкаи зери видео бида диромада регистратсия кунед ва ба ҳамин кори моро баҳо бидиҳед. Хайр бачаҳо, то барномаҳои навбатӣ. Мастер такси барои нафароне мебошад ки дар Русия ҳастанд ва дар ҷустуҷӯи кор мебошанд. Имконият медиҳад ки соҳиби маблағи калон шаванд. Агар шумо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ ё русӣ доред, пас метавонед ба рақамҳои 849 939 78804 дар WhatsApp занг занед ва муроҷиат кунед. Мастер такси ба Яндекс такси ва Сити Мобил дар ҳудуди Русия пайваст мебошад. Шароитҳои муфид дорад. 130 рубл дар як рӯз ё ин ки 3% пардохтро метавонед бо корти шахсӣ соҳиб гардед. Ҳама рӯза бе сарҳад, муфид ва бефоиз. Алоқа кунед ва соҳиби ҷои кор шавед. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.